он наворҳое ки дар олмон аз тарафи гурӯҳҳои ифротие ки гурӯҳи 24 ва ҳизби наҳсати ислом дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн гардид, лаънат мехоҳам ба ин хоинони ватан, ба ин хоинони ватан ки нисбати давлати миллат ва фазои осудаи Тоҷикистон чунин корҳоро раво диданд ва чунин рафторҳои номардона карданд, ҳеҷ гоҳ нобахшида нест. лаънатиҳо ва ноҷавонмардон ки чунин рафтор аз дур истода ба давлати худ, ба халқу миллати худ, ба Тоҷикистони осуда, ба фазои осудаи Тоҷикистон санг заданд, ҳеҷ гоҳ нобахшида нест. ман боварӣ дорам ки ин шахсон, ин хиёнаткорон, ин номусалмонон ки худро мусалмон ҳисобида ҳар хел гурӯҳҳои ифротӣ ташкил кардаанд, ҳеҷ гоҳ ба ҳадафҳои худ намерасанд.